Ковушҳо дар ин ёдгорӣ, дар ёдгорӣ ки мо инро кӯҳна чинор мегӯем, ба далели он ки исми қадимии он намедонем, инҷо кори муштараки ҳайатҳои бостоншиносии ду воҳид ҳаст. Аз як тараф Музеи миллии Тоҷикистон ва аз тарафи дигар экспедитсияи бостоншиносии Панҷакент, муштараки Русия ва Тоҷикистон. Ин экспедитсия дарозтарин торих дорад дар Тоҷикистон ва аз соли 1947 ба ковуш, ба баррасӣ, ба ҳафриёти Панҷакенти қадима пардохт. Ва дар солҳои аввали ин экспедитсия, ки аз ҳамин солҳои чилу чанд то имрӯз ба кор идома дорад, дар аввал на фақат Панҷакент, балки Панҷакенти қадима, балки атрофи онро ҳам баррасӣ мекарданд. Инҷо аз Панҷакент дур нест, 8 километр. Барои сигнал, барои аломатгузорӣ ин бисёр муҳим буд. Яъне агар як ҳуҷум аз тарафи ҷануб, аз тарафи Форобу Қашқодарё инҷо омад, инҷо мисол як оташ мезаданд ва дар Панҷакент мутаваҷҷеҳ мешуданд дар шаҳри Калон, ки аз инҷо як хатар ҳаст ва худро омода мекарданд. Ва мо бисёр хушҳол ҳастем, ки ахиран бо Музеи миллии Тоҷикистон ҳамкорӣ дорем. Ин кӯшк мумкин аст ҷои истиқоматгоҳи ҳокими маҳаллӣ, яъне ки ҳокими марказӣ не, ҳокими маҳаллӣ бошад, ки аз Панҷакент, аз Панҷакенти қадим ҳамагӣ 8 километр ба тарафи ҷануб ҷойгир аст. Ва ба гуфти Якубовский, ҳамон муаррихи машҳуре, ки якумин бор дар Панҷакент кофтуков гузарондааст, вай мегӯяд, ки дар ҳар дараю дар ҳар чанд деҳа як ҳокими маҳаллӣ буд. Инчунин дар ҳамон навишта катибаҳои қалъаи Муғ ҳам вохӯрдан мумкин аст, ки масалан баъди як инсой сои савр аст. Дар ҳамон катибаҳо як ишора аст, ки ҳокими савр, яъне ки ҳар сой масалан ё ҳар водии хурд як ҳокими маҳаллӣ дошт, ки ҳамашон ба ҳокими марказӣ ё ки Деваштич охирон буд, ба он итоат мекард. Ин ковуш маълум шуд, ки ин танҳо як қалъа, як қалъаи майда набуд, аммо инҷо дар атрофаш чандин сохтмони қадимӣ вуҷуд дорад, мисли деворҳои сангӣ ва ғайра ва ғайра, ва атрофи инҷо пур аз ёфтаҳо ҳаст. Худи ин қалъа, агарчи ҳамин шумо мебинед, ки чӣ қадар хуб боқӣ монда шудааст, я ҳамин иртифои деворҳо аз 5 метр зиёд аст, балки планировкаи ин қалъа навак надорад. Яъне хуб, мо алон инро комилан нафаҳмидем ва инам ҷолиб аст, ки инҷо вақте мо мековем, мо як чизеро воқеан нав мековем. Як чизе ҳаст, ки масалан мисли қалъаҳои дигар дар атрофи Панҷакент ё дар Болоби Зарафшон ё дар атрофи Самарқанд нест. Ва инам аз як назар сахт аст, аз як назар мо бояд бисёр фикр кунем рӯяш ва аз назари дигар бисёр ҷолиб аст. Дар бораи таърихаш дар ҳоли ҳозир мо фақат ҳадс зада метавонем. Хуб маълум мешавад, ки ин кӯшк, ин қалъа дар قرن هفتم یا حتی پیش از آن ساخته شده بود و اینجا زندگی تا قرن تا عصر 11 دوام می داشت و اینجا آدم ها نسبت به پنجکند بسیار مرتب بودند و اینجا در خود قلعه یافته ها و سفال و اینا بسیار کم است. اما معلوم می شود که اینجا یک سطح قرن 7 و 8 است و یک سطح شاید قرن عصر 9 تا 11. این کشک دو خطی آبیاری دارد، دو کانال یا جوباره که از بالا از سرشوی دره آورده شدند و همین تپه رو حلقه گرفته آبیاری میکردند. الحال در خود همین تپه چی اثری ده نیست، اما بعد سوی با اون طرف سوی طرف شرقی و در بالا آب بسیار نشانه های خرابه های ده های همون زمان هستند. سال 1948 سمیرنووا در اینجا رزویتکا گذراندگی است و در همین سوی و اساساً آمدگی برای معین نمودن آبیاری چی نمود آبیاری یا که با آب تامین کردن شهرستان پنجکنت قدیم و در همین جا 4 یادگاری که در بالا هست معین کرده و قید گرفته است. چهار تپه که در همان زمان عصر 7 تا عصر 11 مردم زندگی کردند، حاضر خرابه‌هاش باقی مانده است. ما هم رفته دیدیم همان تپه‌ها و در آینده می شود که در آن جا هم کافتکاوهای ارخئولوژی گذرانده شود. یعنی که همین ده‌ها 4 دهش عمیق هست، خرابه‌هاش تا حال هست. حاکم همین ده‌ها به گمان می‌رود. یعنی از درآمدگاه همین سوی از قوشتپه تا بالا آبی همین چی ممکن زیر اطاعت همین حاکم باشد. حاکم با اهل عائله و فامیل خودش زندگی میکرد. نوسای آنها علاهیده است. آنها یعنی که نیم مستقل بودند که همین قبرستان خودشان داشتند، قصر خودشان داشتند، زمین و حدود خودشان داشتند. خب یک نظر که ما حالا داریم با وجود کووش اینجا، کووش سنجرشاه سوجنه، کووش بورانبای فی ما بین اینجا و پنجکند، به نظر می رسد که ما همیشه اعتقاد داشتیم که در قرن 8 با وجود آن که اهالی اینجا سغدی‌ها با تدریج در زبان سغدی به زبان فارسی تاجیکی تبدیل کردند که این یک روند بود که در قرن 8 انجام شد. مثلا در پنجکند قدیمه ما بسیار عمیق میدانیم که بعد از سال 770 کسی اونجا در اون یادگاری در آن شهرستان زندگی نمیکرد. اما حالا با وجود این لایه‌نگاری که قبط‌های تاریخی که اینجا هست در سنجرشاه و دیگر، معلوم می شود که این process عمومی نبود. یعنی در سنجرشاه مردم تا عصر 9 زندگی میکردند و اینجا و در بورانبوی تا عصر 11 یا 12 زندگی میکردند. یعنی همین ناآباد شدن قلعه ها و شهرها و شهرک ها یک نواخت نبود. اساسا ما از قسم شرقی همین ёдгорӣ коҳишро сар кардем. Дар қисмати шарқӣ аз дар тарафи шимолу шарқии он як ҳуҷраи хеле баланд, ки 3,80 метр аз фарш то ҷои боқимондааш ҳозир девори похсагӣ пайдо шуд ва ин ҳуҷра барои нигоҳ доштани озуқаву хӯроквориҳо муайян шуд, барое ки фарши ҳамин ҳуҷра бо гаҷ андова шуда, масоҳаташ ҳам хеле хурд аст. Инчунин дар қисмати ҷанубӣ мо пандус ё ки роҳраве, ки аз ошёнаи аввал ба ошёнаи дуюм ё ҳатто мумкин аст, ки ошёнаи сеюм баромада шавад, ҳафорӣ намудем. Барои чӣ мегӯям, ки мумкин аст ошёнаи сеюм бошад? Барое ки деворҳое, ки аз боло ғалтидан, ҳаҷмашон хеле бисёр аст ва агар ҳаминро тақрибан гузорем, агар болои ҳам гузорем, ба тасаввур се қабат буданаш эҳтимолаш хеле зиёд мебошад. Инчунин дар қисмати марказии ҳамин ҳозир, ки ҷои ман нишастам, ин айвон аст. Дар ду тарафи айвон дута софа аст, ки дар болои он оташ зиёд оташсӯзӣ шудааст, яъне ки то ҳатто ки ҳамон хоки софаҳо сурх шуда. Ин нишонаи он аст, ки дар ин ҷо оташ бисёр афрӯхта шудааст ва дини ҳамин мардуми суғдӣ, ки то ин замон дини зардуштӣ буд ва оташ барои онҳо муқаддас буд, гумон меравад, ки ҷои оташи муқаддас бошад. Ва давоми ин аст, ин як сақф аст, ки бо равоқ пӯшонда шудааст. Хиштҳоро ба намуди равоқ пӯшонда шудан свод мегӯянд ва ин роҳрав бо роҳраве, ки пандус ҳаст, дар ин ҷо бояд пайваст шавад. Ҳозир мо ҳафорӣ дорем, ба он минтақа вале нарасидем. Яъне ки ҳамин роҳраве, ки бо равоқ пӯшида шудааст, ин ҳам ҳамон масоҳати зери пандусро истифода бурданд, яъне ки як ҷои анбор ё ки як ҷои нигоҳдорӣ сохтанд, ки чуноне ки шумо дидед, дар ҳамон равоқе, ки дар зер аст, хеле хуб боқӣ мондааст. Ҳамаи хиштҳо дар ҷойшон ҳастанд. Шайи тарроҳии ҳамин меъмории ҳамин ёдгориро пурра инъикос карда метавонад. Аналоге ки ба назар мерасад аввал, Тоқи Хисро дар Ароқ, дар Бағдод аст, як нав шабоҳат дорад, аммо ҳатман бояд фикр кунем, ки як чизи наздиктареро биёбем ва баррасӣ кунем. Ин чизе бисёр ҷолиб аст ва мо ҳоло дар процесси корамон ҳастем ва ҳамин ба нуқтаи натиҷагирӣ нарасидем. Яъне ҳамин наблюдениҳо, назариёт ҷамъ мекунем, ҳама ёфтаҳо бисёр дақиқ фиксатсия мекунем, архитектурашро фиксатсия мекунем ва меъморӣ ва ғайра. Ва хуб, умедворам, ки дар натиҷа як гипотезаи устуворро ба шумо пешниҳод мекунем. ҳамин нақшае ки мо доштем, аввал гумон кардем ки мумкин аст ба мисоли 40 ҳуҷра ё ки қалъаи Абаргар бошад, барое ки масоҳати умумӣ ба онҳо шабоҳат дошт. Аммо вақте ки мо ҳаффорӣ намудем, инҷо бисёр чизҳои тааҷҷубовар пайдо шуданд, ки аз нақшаҳое ки дар ҳамон ёдгориҳо ҳастанд, ин тафовут дорад. Ва ин чуноне ки Павел Борисович гуфтанд, ҳарчанд ки душвор аст фаҳмишаш ё ки кор, аммо бисёр ҷолиб ҳам ҳаст, ки чизи нав аст. Дар қалъаҳои 40 ҳуҷраю Абаргар ҳамон сохти меъморӣ ё ки тарҳи меъмории онҳо дар чор тарафашон бурҷ доранд, ки дар ин ҷо мо бурҷ то ҳол пайдо накардем. Бурҷ, инчунин айвоне ки бояд айвон девори пушт дошта бошад, аммо то ҳоз девори пушташа пайдо накардем. Ғайр аз ҳамин кӯшк, ки мавзеи асосӣ аст, инчунин дар инҷо бисёр иморатҳои харобшуда ҳастанд. Дар пеш аст, ба монанди як майдони калон аст, ки дар он харобаҳои кулбаҳои хурд-хурд ҳастанд. Дар пушт, дар тарафи ҷанубӣ ҳам як ҳавлии дарунӣ аст, ки мо бояд ҳаффорӣ кунем, ки чӣ ҳуҷраҳо дорад. Ва дар гирду атроф ҳам аз санг ва аз хиштҳо харобаҳо зиёд ҳастанд. Инчунин дар тарафи ғарбӣ ҳамин, дар нишебии тарафи ғарбии ҳамин тепа се адад навус ё ки қабристон пайдо гардид, ки онҳо ба одату расми зардуштӣ қабр карда шуданд, яъне устухонҳоро дар устухондон ё осуари гузошта қабр карданд. Ин қабристон, ин қабристони ҳамин ба истилоҳ оинҳои суғдӣ ё баъзеҳо мегӯянд оинҳои зардуштӣ буд, ки унҷо чандто, сето ё чорто наус буд. Ба истилоҳи мо наус яъне як мақбараҳои мақбараи кӯчак, ки болои сатҳи замин буд ва дар даруни онҷо устудонҳо, яъне осуари буданд ва дар ин осуари маъмулан устухонҳоро ҷамъ мекарданд. Аммо бо он бо вуҷуди он ки инҷо ковуш шуд, ҳамаи ин ҳамаи устудонҳо шикаста ва устухонҳо бисёр, устухони одам аз унҷо бисёр кам аст. Мумкин аст, ки ин наусҳоро дар қадима вайрон карданд бо вуҷуди авази оинҳо ва адёни маҳаллӣ. Аз инҷо то ҳол хеле чизҳои ҷолиб пайдо шуданд. Як 60-70 адад сиккаҳои гуногун, ки аз сиккаҳои суғдӣ, сиккаҳои бухорхудотӣ ва чанд дона сиккаҳои аввали асри миёнагӣ ҳам пайдо шудааст аз инҷа. Инчунин ба адади зиёд ангуштарӣ, чанд адад гӯшвор, ба адади зиёд пайконҳои филӯзие, ки ҷавшанро шикоф мекарданд, ҳам пайдо шудааст. Аз рӯи ҳамин зиёд пайдо шудани пайконҳои оҳанӣ, ки дар гирду атрофи ҳамин ҷо пайдо шуд, гумон бурдан мумкин аст, ки дар ҳамин ҷо ҷангҳои сахт шуда гузаштааст, ки ин қадар зиёд пайконҳо боқӣ монданд. Як чизи ҷолиби дигар аст, ки дар ҳамаи кӯшкҳо ва ё иморатҳои Панҷакенти қадиму чиҳод як зали ё ки толори пазироӣ доштанд, ё меҳмонхона ба шакл. Дар он ҷо асосан меҳмонҳои бо олимартаба қабул мекарданд ва дар деворҳои ҳамон деворнигорҳо зиёд боқӣ монданд, ҳам дар Панҷакент, ҳам дар Санҷаршоҳ, дар 40 ҳуҷра масалан аз Истаравшан. Мо ҳам ҳозир ба гумони ғолиб ҳамин марказе ки баъди ин мешавад дар давраи оянда, соли оянда агар пайдо ҳамон чиро ҳаффорӣ мекунем, толори пазироиро, ва ба гумони ғолиб пайдо мекунем деворнигорҳоро.